салом. ахбори муҳимтарини рӯзро аз студияи радиои Озодӣ аз шаҳри Прага ман Шаълои Гулхоҷа тақдим мекунам. Сархати баъзе аз хабару гузоришҳо. музокироти ҳайатҳои Тоҷикистону Русия бо ифтитоҳи чандин масири ҷадиди рафтуомади ҳавоӣ миёни ду кишвар ба анҷом расидааст. дар ҳоле ки интихоботи президентии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико имрӯз ҷараён дорад, тахминан 50 миллион нафар ва ё 40% райдиҳандагон пешакӣ овоз доданд. афзоиши ширкати амрикоиҳои Африқои табор имкони пирӯзии Клинтонро бештар мекунад. онҳо метавонанд Клинтонро дар Оҳайо пирӯз кунанд. баръакс, агар ширкати амрикоиҳои Африқои табор суст бошад, шонси пирӯзии Трамп бештар мешавад. ва ҳомиёни муҳити зисти Тоҷикистон аз мавҷудияти миқдори бузурги сурб дар рангҳои ороишӣ нигаронанд. барои он ба рангҳо сурб илова мекунанд ки равшан, ҷилодор ва таваҷҷуҳбарангез шавад. мефаҳмед, ҳеҷ кас аз саломатӣ фикр намекунад. ва ҳоло тафсири хабарҳо. парвозҳо миёни Тоҷикистону Русия бо изофа шудани масири нав идома меёбад. ин хулосаи гуфтушуниди чандин соатаи ҳайатҳои ду кишвар буд, ки дирӯз дар Москав анҷом ёфт. ҷониби Тоҷикистон мегӯяд, созиши ҳосилшуда ба маънои гузашт нест, балки манфиати ҳарду кишварро дар назар мегирад. то ҳол парвозҳо миёни 4 шаҳри Тоҷикистон ва беш аз 10 шаҳри Русия ба таври баробар аз ҷониби ширкатҳои ҳавоии ин ду кишвар анҷом мешаванд ва аксари мусофирони ин парвозҳо муҳоҷирони кории тоҷик мебошанд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Мирзонабии Холиқзод. ба роҳ монда шудани ду хатти сайри ҷадид аз тариқи фурудгоҳи Жуковский Русия ба фурудгоҳи пойтахти Тоҷикистон ва ҳамин фурудгоҳи Жуковский ба фурудгоҳи шаҳри Хуҷанд ҳосили музокираи ҳайатҳои Тоҷикистони Русия буд, ки дирӯз дар Москав анҷом ёфт. ва бар иловаи ин чанд хатти сайрҳои ҷадид низ ба шаҳрҳои нави Русия ба роҳ монда шудааст, ки аз ҷумла ҳайатҳои музокиракунандии Тоҷикистону Русия ба ин натиҷа расиданд, ки ба шаҳри Барнаул, Омск ва Челябинск то кунун ки хатти сайрҳо аслан мавҷуд набуданд ба роҳ монда шуданд ва акнун шаҳрвандони Тоҷикистон низ метавонанд ки бо роҳи ҳавоӣ ба ин шаҳрҳои Русия сафар кунанд. бар иловаи ин боз як муваффақияти дигари ҳайатҳои музокиракунанда ин буд, ки онҳо тавонистанд ки хатти сайри нав тариқи Хуҷанд ва Санкт Петербург ба роҳ монанд, ки танҳо ширкатҳои ҳавопаймоии Тоҷикистон метавонанд ки дар ин хатти сайр ҳузур дошта бошанд. дар нисбати хатти сайрҳои Жуковский Душанбе ва Жуковский Хуҷанд, хатти ширкатҳои ҳавопаймоии Тоҷикистону Русия дар доираи паритет, яъне баробар сам хоҳанд гирифт. Мирзонабии Холиқзод, Шодмони Ятим, Озодӣ, Душанбе. имрӯз дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико интихоботи президентӣ баргузор мешавад. барои соҳиб шудан ба ин курсӣ ду номзади аслӣ, Ҳиллари Клинтон аз ҳизби демократ ва Доналд Трамп аз ҳизби ҷумҳурихоҳ мубориза мебаранд. шаҳрвандони Амрико имкон доранд имрӯз мавқеи худро рӯшан намоянд. ба ҷонибдории Ҳиллари Клинтон овоз дода бо ҳамин сиёсати 8-солаи Барак Обамаро пуштибонӣ мекунанд ва ё ба тарафдории Доналд Трамп сармоядоре рай медиҳанд, ки мухолифи идораҳои давлатист. ҳамкорам Тоҳири Сафар мегӯяд, маъракаи интихобот дар Амрико тибқи маъмул аз овоздиҳӣ дар як шаҳри хурд оғоз ёфт. сокинони Диксвилл Ноч, як шаҳраки хурди Амрико дар шимоли кишвар, пештар аз ҳама рай доданд, чун рӯзи интихобот дар ин ҷо фаро расид. аз миёни 8 нафаре ки нимашаб ва баъд аз расидани рӯзи 8 ноябр рай доданд, 4 нафарашон ба Ҳиллари Клинтон, номзади ҳизби демократ ба мақоми раиси ҷумҳур, ва 2 нафар ба Доналд Трамп, номзади ҷумҳурихоҳон, рай доданд. ман ба Ҳиллари Клинтон рай додам. фикр мекунам бисёр қавӣ, бо таҷриба ва интихоби дуруст аст. ба фикри ман ӯ метавонад кишварро ба роҳи дуруст ҳидоят кунад. яке дигар аз райдиҳандагон гуфт, ки аз ночорӣ ба Ҳиллари Клинтон рай додааст, чун Доналд Трампро лоиқи раиси ҷумҳур будан намедонад. ба ин шаҳраки 100-нафарӣ дар Диксвилл Ноч иҷоза доданд райдиҳиро нимашаб баргузор кунад. айни замон номзадҳои аслӣ ба мақоми раиси ҷумҳури Амрико дар соатҳои охирини корзори тарғиботӣ барои ба даст овардани дили райдиҳандагон талош карданд. Ҳиллари Клинтон дар аёлати Филаделфия аз райдиҳандагон хост барои арзишҳои аслии Амрико рай бидиҳанд. дар бораи рақиби ман ба қадри кофӣ маълумот дорем. медонем ки ӯ кӣ ҳаст. масъалаи аслӣ ин аст, ки мо чӣ гуна кишвар мехоҳем бошем ва чӣ гуна ояндае барои фарзандонамон сохтан мехоҳем.
دونالد ترامپ با طرفدارانش در ایالت میچیگان گفت انتخابات روز پیروزی مردم میان حال امریکا می شود و افزود که افراطی ها را به کشور راه نمی دهد. ما تروریستان افراطگرای اسلامی را از وطنمان دور نگه می داریم. 100% ما انتخابی نداریم. بنابر نظرسنجی ها این زمان طرفداران دونالد ترامپ در مقایسه با هیلاری کلینتون کمتر هستند. дар ҳамин ҳол нозирони интихоботии иёлоти муттаҳидаи амрико гузориш медиҳанд ки имсол ширкати райдиҳандагон дар интихоботи пешакӣ хеле фаъол будааст. ба навиштаи Associated Press то 7 ноябр дар овоздиҳӣ беш аз 43 миллион нафар ширкат карда, эҳтимол ҳисоби умумии овозҳои пешакӣ аз 50 миллион нафар ҳам бештар шавад. инам дар ҳолест ки соли 2012 46 миллион нафар пешакӣ овоз дода буданд. хабарнигори Садои Амрико Кейн Фарабаҳ райдии пешакӣ дар айолати Оҳайоро пайгирӣ карда این گزارش رو ارسال نموده است. برای کتاب فروش از شهر کلیولندی ایالت اوهایو جان زبل انتخابات پرزیدنت کاری آسان نیست. به فکرم مشکل ایمیل ها پیش دستی هیلاری کلینتون را ضعیفتر کرد. از این رو مردم به ترامپ آواز دادند. اما زبل از نامزد جمهوری خواهان هم زیاد در هیجان نیست. واقعا ترامپ از نقطه نظر من بهترین نامزد برای مقاومت به کلینتون نمی باشد. اثنای انتخابات داخلی حزبی من بر ضد او آواز داده بودم. به توجهی به نامزدها زبل را از آوازدهی کنار نکشید. او در طول حیاتش از جمهوری خواهان پشتیبانی کرده است و امسال هم مثل هزارها ساکن اوهایو در انتخابات پیشکی از ترامپ جانبداری کرد. اقرار میکنم که من از میان دو بدی کمتر را انتخاب نمودم. تاکنون شرکت رای دهندگان در انتخابات پیشکی برای ترامپ خبری خوش بوده است. اشتراک دموکرات‌ها در انتخابات پیشکی نسبت سال 2012 ضعیف‌تر است. این شاید برای کلینتون خبری خوش نباشد. استاد علوم سیاست شناسی در دانشگاه بولینگ گرین می‌افزاید که بر پایه آمار رسمی در انتخابات پیشکی شرکت آمریکایی‌های آفریقایی تبار که 13% رای دهندگان را تشکیل می‌دهند کم رنگ بوده است. افزایش شرکت آمریکایی‌های آفریقایی تبار امکان پیروزی کلینتون را بیشتر می‌کند. آنها می‌توانند کلینتون را در اوهایو پیروز کنند. برعکس اگر شرکت آمریکایی‌های آفریقایی تبار سست باشد، شانس پیروزی ترامپ بیشتر می‌شود. با دونالد ترامپ انتخاب دشوار نیست. حقوق شناس نفقه‌گیری 75 ساله ساندرا رینول در آوازدهی پیشکی در یکی از حوزه‌های انتخاباتی کلیولندی اوهایو اشتراک کرده است. او طرفدار کلینتون است و اعتراف می‌کند که جوانان به انتخابات زیاد توجه ندارند. آنها تشبث ندارند. من سرتراشا و مردم شبیه آنها را در نظر دارم. نمی‌فهمم که چرا تشبث ندارند. میلر میگوید نبودن تشبث بر ضد معرکه کلینتون است. در آوازدهی پیشکی شرکت فعال به طرفداری از کلینتون احساس نمی شود، مثل آنکه رای دهندگان شرکت فعالشان در سال 2012 را جبران می کنند. زبل امید دارد که وضع کنونی به نفع ترامپ خواهد بود. به فکر من در انتخابات رقابت شدید خواهد بود. زبل و رینولز از نامزدهای مختلف طرفداری میکنند، ولی ظاهراً یک نکته آنها را به هم آورده است. این همان ناراحت کننده است. میخواهیم زودتر انجام یابد. барномаро идома медиҳем. рӯзи душанбе вазири корҳои хориҷии Эрон Ҷавод Зариф бо президенти Лубнон Мишел Авн таҳкими равобити Теҳрон бо ҳукумати зери раҳбарии Авнро ки ҳамчунон аз тарафи Ҳизбуллоҳ пуштибонӣ мешавад баррасӣ кард. ахиран Авн ба курсии раиси ҷумҳури Лубнон нишаста бунбасти 29-моҳаи сиёсиро хотима бахшид. ҳизбҳои рӯ ба Арабистони Саудӣ ва Эрон 45 кӯшиши пештараи парлумони Лубнон барои интихоби раҳбари кишварро ноком карда буданд. ظریف انتخاب آون را پیروزی نامیده است. امیدواریم دیگران هم بتوانند بپذیرند که منطقه ما تنها با راه حل سیاسی در سوریه
در عراق و در یمن به نتیجه میرسه در ضمن مبارزه با تروریسم. мансабдори эронӣ бо як ҳайати бузурги иқтисодӣ ба Лубнон омадааст. Эрон ҳадаф дорад ки баъди солҳои тӯлонии таҳримҳои байналмилалӣ тиҷорат бо Лубнонро тавсея мебахшад. имрӯз мулоқоти Ҷавод Зариф бо сарвазири Лубнон Саъд Ҳарирӣ, ки аз сӯи Арабистон пуштибонӣ мешавад, дар мадди назар аст. дастгирии Ҳарирӣ аз авн имкони интихоби раиси ҷумҳурии Лубнон ва ҳукумати эътилофиро имконпазир кард. гузориши навбатии мо низ ба таври ғайримустақим бо Эрон пайванд мегирад, ки аз коршарикони Тоҷикистон аст. фаъолони ҳифзи зистмуҳитӣ дар Тоҷикистон тақозо карданд, ки воридоти рангҳои ороишӣ ба бозорҳои кишвар ҷиддан назорат шавад. сабаби нигаронии онҳо натиҷаи таҳқиқоте будааст, ки дар рангҳои ороишии сохтмонӣ миқдори зиёди маводҳои кимиёвии хатарнокро муайян кардааст. нисфи рангҳои ороишӣ ба Тоҷикистон аз Эрон ворид мешавад ва намояндагони Тоҷикстандарт гуфтанд, дар ҳеҷ як қуттиҳои ранг дар мавриди таркибаш чизе навишта нашудааст. Шодмони Ятим ин мавзӯъро таҳқиқ кард. дар таркиби рангҳои ороиши сохтмонӣ, ки дар Тоҷикистон фурӯхта мешаванд, миқдори зиёди сурб мавҷуд аст, ки ба саломатии инсон зарар мерасонад. дар ин миён аз ҳама бештар рангҳои истеҳсоли ширкатҳои эронӣ дар таркиби худ сурб доштаанд. 49% рангҳои сохтмонӣ ба Тоҷикистон аз Эрон ворид мешаванд. ташкилоти бунёди дастгирии ташаббусҳои шаҳрвандӣ моҳи июни соли ҷорӣ аз фурӯшгоҳҳои гуногуни Тоҷикистон намунаи 51 қуттии рангҳои сохтмониро, ки истеҳсоли 29 ширкат буданд, барои ташхис ба Амрико фиристодааст. 48 намунаи ранг ва ё 94% он аз 90 pm зиёд сурб доштаанд. 10 қуттии ранги дигар ҳангоми ташхис муайян шудааст, ки дар таркиби онҳо меъёри хатарноки сурб мавҷуд аст. Alvon Paint ранги истеҳсоли Эрон дар садри рангҳои хатарноки дорои сурб қарор доштааст. махсусан рангҳои равшан аз меъёр зиёд сурб илова карда шудааст. барои он ба рангҳо сурб илова мекунанд, ки равшан, ҷилодор ва таваҷҷӯҳбарангез шавад. мефаҳмед, ҳеҷ кас аз саломатӣ фикр намекунад. сурб аз ҳама беш ба асаб ва мағзи сар таъсири манфӣ мерасондааст. хусусан ба кӯдакон ин моддаи кимиёвӣ боиси кунзеҳнӣ ва монеи инкишофи ақлонӣ мешавад. миқдори сурбе, ки дар таркиби рангҳо вуҷуд дорад, ҳангоми рангубор кардан ва ё рангҳои хушкро дубора тарошидан тавассути газ ва чанг ба организми инсон ворид мешавад. вале ҳангоми хушк будан зарари он мушоҳида намешудааст. сурбе ки аз элементҳои химиявӣ мебошад, ки ҳамчун элементи токсикӣ буда ба гурӯҳи хатарнокии якум дохил мешавад. истеҳсолкунандаҳои маҳсулоти сохтмонӣ ба хусус рангҳои ороишӣ ва дигар, ки дар асоси равған мебошанд, дар асоси ин талаботҳо ва меъёрҳо фаъолияти худашонро бояд ба роҳ монанд. то ҳол дар нуқтаҳои гумрукӣ ба гуфтаи масъулони Тоҷикстандарт рӯйхати миқдори маводи кимиёвӣ дар маҳсулотро дар ихтиёр надоранд. дар навиштаҷоти ҳеҷ як қуттиҳои ранг таркиби он навишта нашудааст, ки чӣ миқдор сурб дорад. Шодмон Ятим, Озодӣ, Душанбе. Михаил Саакашвили, раиси ҷумҳурии собиқи Гурҷистон, бо нишони эътироз аз раҳбарии вилояти Одессаи Украина даст кашид. Саакашвили сабаби ба истеъфо рафтанашро ба фасодзада будани мақомоти Украина рабт дод. ӯ 7 ноябр дар баробари хабарнигорон гуфт, охирин қатраи тоқаташ баъди он тоқ шуд, ки мақомоти украинӣ эъломияҳои даромади расмии худро пахш карданд. даромад ва арзиши сарвати ғайриманқули ҳар яки онҳо миллионҳо долларро ташкил додааст. аммо Саакашвили гуфт, ба истеъфо рафтани ӯ ба маънои даст кашидан аз муқовимат нест ва ӯ дар сафи нирӯҳое қарор хоҳад гирифт, ки бар зидди фасодзадагии Украина мубориза мебаранд. Михаил Саакашвили аз моҳи майи соли 2015 раиси вилояти Одесса таъин шуд. ва дар доираи омодагӣ ба бозиҳои интихобии қаҳрамонии Осиё, дастаи мунтахаби футболи Туркманистон бо тими миллии Тоҷикистон бозии дӯстона анҷом медиҳад. дар ин бора пагоҳ гузориши муфассал пешкаш мешавад. имрӯз мураббиёни ду даста бо рӯзноманигорон вохӯрданд, ки тафсилоти онро дар сайти Озодӣ пайдо кунед. ва бо нашри ин хабар барномаи имрӯзро поён мебарем. хабарҳои бештарро дар вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои вижаи мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ бихонед. мо ҳамчунин наворҳои диданиро дар YouTube мегузорем. бо мо ҳамеша дар ҷараёни хабарҳои тоза хоҳед буд.